ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Устозин хубан, иншоалло худованд ҳар ки ҷой бошен хуб бошен. Бародари азиз, имрӯз медонем ки дар бигем Россия именно барои мардуми муҳоҷир дига бовар ки сагда қадр мондаги модане милисаи қади раҳ да уҷа қаволе додагиян ки милисаи қади раҳ меқапа мебарамона да адел депортмон мекуна. ҳатто гражданин Россияем инами қаг мега закон нарушад ки ҳами гражданин тегоша депортиш кунед. Дар чиво қонуно имрӯз нисбати мо бировардестанд ки ҳатто гражданини Россияи ура гирифтагӣ бигем ба қонун гирифтагӣ не ки як қонуна нарушад мекунӣ мигрантра депортатсия мекунанд. Милисаи қади раҳш ки як бигем грубоговорӣ ҳеҷ да ҳақ надо дар Россия модам не ки дар сари мо тоҷик узбек қирғиз ҳақ дора ки як милисаи қади раҳ бигира моро аз давлаташ хориҷ куна. Субҳаналлоҳ, дар чиво моро беқадр кардагиян бо ҳастанд ҳами тоҷики хидмон меган ку зинда киши бегона параст меган чӣ меган анам оқи падар ҳаст мега зато ай ҳамиҷа нон мехӯрем ки оқи падаре ки пишти ҳамира мегири боку матра мегум тия даюси оқи падаре ки 4 смуд метаму бо пишти ҳамура мегири. Аллоҳ шоида имрӯз мардуми тоҷик уже беҳад нама 6 моҳ дар Герман дар ҳами Дубайём тоҷик чӣ қадар буд ҳозир чӣ қадар шид. Уже беҳад мардуми тоҷик тарафи Европа, тарафи Америка, тарафи Германия бигем ин тарафҳо меои одам буданта ҳис мекунӣ ки будан шахсият одам буданта ҳис мекунӣ. Субҳаналлоҳ, саҳар ай худ мехезинам хеле када шумо та чӣ када якум ай кор дер мемонӣ як саг ини хеле баҷошида медави мерае ки милисана қапата бо корхона меам медроята ҷомҷа проверка куна хуб мегиранд саг борд мекунанд гобире чӣ дар як чи мошина бор мегиранд хеле борд мекунанд дар ақиби мошин ҷои мошин одамчина гаст не ки ақиби ранги саг бо янги ҳайвон борд мекунанд мебаранд адел 5 соат 1 сутка 2 сутка 3 сутка маҳкама мекунанд дар кроша депортат мекунанд. ба ҳамин хотир бародарои муҳоҷир хоҳиш мекунам ки ҳаракат кунед тарафи Европа, ҳаракат кунед тарафи Германия, Америка, Арабистон, Дубай, пири дунё гуфтаи давлати аст ки инсоният қадр дора. Мақсади видеои ма ки инсон мо намҷа меем дар любой ҷош бира бигард нам Дубай да любой ҷода зиндагӣ кӣ любой ҷода мехоҳӣ хок нем кӯча аллоҳ нем кӯча немҷа хок ягон кас ягон чиз намега. Миграсионка дар иҷа нест, регистратор дар иҷа нест, патент дар иҷа нест. Ягон чиз визара мегирӣ чӣ хеле фора катагӣ мекунӣ мехӯрӣ мегарди. Ҳамин ҷанг на ки да як кас кор наги чӣ корат надора. Дар Россия да ҷанг на ки да як кас кор наги не ки милиса меяд корат мегира. Ба ҳамин хотир бародари азиз калотона кор фармонен бо як муроҷиати ма барои тамоми мардуме ки то имрӯз дар муҳоҷирӣ кор карден сум дорен ба цапа ма дар инҷа мемонам мехоҳем ки ҳам сумтона бизнес кунен ҳам сумтона калон кунен метонем бизанем бренд Тоҷикистон. Ман ҳаҷа шумо да мошин мехарам мошинтон роӣ мекунам мошина хариди фурӯш мекунем бо ҳам мошинтон дар интернет мемонам мефурӯшем ҳамун пуле ки шумо дорен ҳам пула бизнес мекунем. Мақсад кадоме ки сум дорен мехоҳем ки сумтона бизнес кунем калон кунем сумтона метонем қати шумо ҳамкорӣ кунем. бародари азиз ман номраи хидматам ҷаймонам ва шахсое мехоҳем ки мошин барои худтона барои падартона ягон мошин барои оилотона ягон харидан мехоҳен ҳамин номр да аз Дубай. Бисёре бародари азиз Opel мепурсен сечка мепурсен бародари азиз даиҷа Opel сечка нестай иҷа мошиное ҳаст ки бародари азиз ай 2014 боло заказ кунед Camry 3 4 5 6 Mercedes S300 Mercedes S класс хулас гап мошина ай 2014 боло кадоме ки мехоҳем бародари азиз марҳамат ина бародаро номро ҳаст заказ кунед. Кадоме харидори конкретни илтимос вақти марам наги вақти хитам наги ва кадоме ки барои мошин любители нархи наво мехоҳӣ бифаҳмӣ ма дар силкаи асписани ва комментарӣ мемонам бародари азиз силкаи телеграм мемонам бидурен ҳар рӯз қариб 10-15 та мошин ба нархи навошон мемонам бидурен тамошо кунед фақат барои нархи навош интерес дошта бошӣ ва харидори конкретни бошӣ. Марҳамат бародари азиз ма дар ахир чанд мошин мемонам бародари азиз ба нархи навош ба растамош ки то ҳама Тоҷикистона бидурен на кадомаш маъқултон чӣ меша дар WhatsApp ма наистен. Аллоҳ аз ҳаматон розӣ боша ҳаматона барои кори худованд насиб гардона. худо дар ҳамун тарафи Россия ҳастен худованд соғ рафтен соғ саломат ба сари баланд ба назди падар модаратон бар бигарден. Боз мегӯям ки дар Россия
мақсади видеои ма ки инсон қадр надорад, мо мардуми тоҷик, узбек, қирғиз қадр надорем. мақсади видео ки дар ин тарафа меояд ки бидан инсон бидан та мефаҳмӣ. ба ҳамин хотир ма партион ҳамаам Россия тарафи Европа, Германия, Америка, Дубай, Арабистон ҳамаи рӯи дунё кор ҳаст. биё кор меои бародари азиз. алло аз ҳаматон розӣ бошад. фақат бародаро ҳамин тоҷик бахил нашин дастгири якдигар. подписатся, лайк, як комментарий, як сухани хуби ту ба мо мотиватсия мета, шояд ки бо ягон корҳои хуби дига бо пешниҳод кунем. алло аз ҳаматон розӣ бошад. ҳаматонро барори кор мехоҳам. худованд соғ омадем, саломат боз ҳам мегӯм бар бигардем ба дасти пир ба лаби ханда. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. хундаи санатаи 2016 нархи $600. бародарои азиз, ягон зоти одам барои шуморо ихели нарх намеёба. ту агар подписатсия накунӣ дар канал, лайк намонӣ барои ҳамин видео, дар ҳамин канал подписатсия накунӣ, значит ту номард одаме ки ман барои шумо меҳнат мекунам, дар $600 мошинтон ём, не ки шумо подписатсия падешка намекунед. марҳамат, нархи старти Дубай $600 сар мешавад. харидор бошӣ, марҳамат, хундаи санатаи 2016 мотори 2.4 бачаи оча бida успед ки намеда дар любой тараф роиш ка ки $600 бача 7000 сомон. просто агар тами бовар ка ки тоҷик нести, бахили подписатсия намекунӣ, дар ҳамин видео лайк намекунӣ, комментарий намекунӣ барои ҳамин дастгирии шербача. алло аз ҳаматон розӣ бошад. номерои васат дар рӯи экран ҳаракат ки пага ауксион шавад. марҳамат, хундаи санатаи 2017 мотори д дора. бародари азиз, 2017 шай $1700 нархи старти бозори Дубай. бародари азиз, беҳад мошинча мотори диққатия. бародари азиз, ногуфта намонад ки якта бампер, якта капот, якта бакао, якта фар дар инаи алиш мешавад. тамом дига. бародари азиз, мошинча беҳад мошини хуба, мошини тоза, фақат ин барши задагиян. инам хашча нав мезанӣ, тамом. мошин удари хеле бугӯи вазбин барои мошин ягон чи карда боша не. бародари азиз, харидоро бошад, марҳамат, хундаи саната, боз мегӯм моториш д. бародари азиз, нархиш $1700 старча. кадоми харидор боша, марҳамат, салончаи кожния лук дора. бародари азиз, беҳад мошини хуба. харидоро боша, ватсап дар рӯи экран ҳаста, срочно бинависен, ауксионш мумкин ам бегаҳӣ бишава. ҳам бегаҳ мехарем, баъди 3-4 роз созиш мекунем, роҳитон мекунем. ҳамат бародари азиз, срочно хундаи элантраи 2019 ёфтам барои шуморо. бародари азиз, мотори диққатия. бародари азиз, $2500 нархи старти Дубай. харидоро бошад, марҳамат, бародари азиз, ҳаракат кунед, успед кунед мошинчара. фақат якта бакавош мехари. бародари азиз, якта бампер, якта капот и як фар. бародари азиз, тамом. беҳад мошини тозаҳай, беҳад мошини хубай. бародари азиз, хундаи элантра 2019. ина бародари азиз, харидоро бошад, марҳамат, мошинчара. бародари азиз, харидорӣ мекунем. беҳад мошини хубай. бегаҳ бародари азиз чӣ мешавад? бегаҳ бародари ауксион ша. харидоро бошад, марҳамат, бародаро, беҳад ҳаракат кунем, успед кунем мошинчара ки бегаҳ харидорӣ ауксион ша. бародари азиз, марҳамат, не параш 100%. фақат ҳамин ҷош. бародари азиз, Lexus RX 350 мотори 3.5. бародари азиз, $11000 нархи старча. мумкин 12 таша, мумкин 13 таша, мумкин 14, мумкин $15000 чава. ира ҳеҷ гуфта наметавонем. бародари ауксион да. харидоро бошад, марҳамат, 2021 шавад. Lexus RX 350 мотори 3.5 хати. бародари азиз, фақат ин бакаои задагӣ. бародари камтарак, якта бакаои мехари, якта бампериш мехари, мезани. бародари фар, всё. бародари азиз, мошинча беҳад мошинчаи хубай. бародари азиз, нави чиёш буромадагиай. ина бародаро салончаи боиай. бародари азиз, беҳад нархи стартиш $11000. бародари азиз, кадоми харидор бошад, марҳамат, ина бародаро, мошини тозаҳай 2021 кам тарак задагиай. бародаро, харидоро бошад, марҳамат, ина бародари азиз, ҳозир ина мошинора даҷа туғри кестан. харидоро бошад, марҳамат, ҳаракат кунед, ватсап дар рӯи раҳматуллоҳи баракат. бародари азиз, срочно Toyota Camry 6. бародари азиз, 2020 $7700 нархи старти ауксион ша. мумкин $8000, мумкин $9000, мумкин $8500 да бихарем ша. бародари азиз, нархи старт ша. кадоми харидор боша, марҳамат, бародари азиз, лайк монем, поделиться кунед, чӣ қа метонед. ҳамин хел мошинара мо бисёртар мепартоем. бародаро, марҳамат, боз ҳам мегӯм,
75000 мил гаштагия бародари азиз. Мошинча фақат чӣ дард дора бародари азиз? Дардаш ҳам яки баракси задагия бар хиркадаги кадоми бампери нав як фар бакавой як дари дига алиш мекунем. Салонча кожни сиёҳ бародари азиз. Салони кожни чотки бародари азиз. Беҳад мошини кунуш задагӣ нест. Ина бародари азиз, кадоми харидор боша срочно бародаро бинависен пага ауксион ше бародари азиз, мехарем роитон мекунем. Фақат дар я бакаво я бампер я фар алиш мекунем, тамом бародари азиз. Аллоҳ ёрам. Агар ту дар канал подписаться накуни, лайк намони, якта комментарий нанависи, значит ту тоҷик несте ки барои иқа меҳнате ки и қадар нархҳои арзон барои шуморо $1900 нархи старти мошин хундаи санатаи мотори 2.4 2018 бародари азиз, 2018 бародари азиз, хундаи санат араби бародари азиз, $1900 нархи старти дар Дубай. Бародарҷон, бо мегӯм, агар ту дар ҳамин видео лайк намонӣ, дар канал подписаться накунӣ, ҳамин комментарий накунӣ, значит ту тоҷик хита ҳисоб накунӣ ки барои як шербачаи тоҷик барои падешкаш ту дастгирӣ намекунӣ. Ине хеле нархҳо меём, то ине хеле падешка мекунам барои мардуми тоҷик. ҳаракат ки номер дар рӯи WhatsApp, номер дар рӯи экран WhatsApp, дар WhatsApp бинавис бародари азиз, ин нархи старти Дубай аст. Марҳамат. Хундай Tucson 2018 бародари азиз, $6900 нархи старт. Ту агар дар канал подписаться накунӣ, дар ҳамин видео лайк комментарий накунӣ, падешка барои тоҷик бидан накунӣ, значит ту бахили хита тоҷик дига нагӯ ки ман тоҷикам. Марҳамат. Мошинча бародари азиз, бари дараш дадагия як дар алиш мекунӣ, оҷоша рост мекунӣ, тамом бародари азиз. $6900 нархи старт. Мумкин $7000, мумкин $8000, мумкин $7500 шава. Хундаи Tucson 2018 ту ба шаюча мегирӣ. ҳаракат ки бародари азиз, мошинчара аби не ки реально пешакӣ мегӯм ки агар ту падешка накунӣ, значит ту ба тоҷики худат бахилӣ дорӣ. Марҳамат бародари азиз. Хундай Tucson шербачаи тоҷик ман падешката ждат дорам. Подписаться, лайк, комментарий. WhatsApp дар рӯи экран ҳаст. Аллоҳ нигаҳбонтон бошад. Марҳамат. Аввал лайк, подписаться, комментарий ки баг 4 та гӯш буброр гӯш ки нархи Lexus RX 350 2020 бародари азиз, нархи старти Дубай $13000 и 450-500 сомон дар Тоҷикистон. Марҳамат. Не ки бо мегӯм падешка фақат мошиноро арзонаи Дубай фақат чиста барои шумора. Бо мегӯм Lexus RX 350 бародари азиз, марҳамат. ина мошинча беҳад мошинчаи хубай, фақат нами бариш задагия бародари азиз. Бампери нав мекунӣ, бакавои нав, як дари нав, всё. Як фарш соза бародар, фарш дурнозаги 100%. Просто бародари азиз, ҳамин ту лайк наҷиқи, подписаться накунӣ дар канал, значит ту барои тоҷики худат бахили падешкаи тоҷики хита намехоҳӣ. Фақат дастгирӣ айти, номери WhatsApp дар рӯи экран ҳаст. Харидори конкретни муроҷиат кунед. Салому алайкум. Срочно шербача аввал дар канал подписаться ки ҳамин видеода лайк мон, анаку рафтем видеора гӯш ки Mercedes S-Class бародари азиз, $13400 нархи старти Дубай ше бародари азиз. S-Class бародари азиз 550 кузов, S550 агар бидонен, мотори 4.7 бародари азиз 2017 ше. Шербача агар тами лайк дар канал подписаться намекунӣ, хита дига тоҷик нагӯ, значит барои тоҷики худат бахилӣ дорӣ ки ман и хеле нархҳоро дар ягон ҷо надидам. $13400 нархи старти Дубай аст. Ин мумкин 15-16 мумкин $17000 шава. Нархи старт $13400. Шербачаи тоҷик подписаться, лайка бижи ба любой ҷо роиш ки. Аллоҳ ёр мададгоратон. WhatsApp дар рӯи экран ҳаст. Бинавис шербача Mercedes S-Class бародари азиз. Марҳамат.